مثلا در هر هفته صدایم میگم خیلی کودکایی هستن که کمتر به مدنیت هستن وقتی گپ میپرتوید من نوشه زدن نمیگذارم من طاقت ندارم. اگر جوان گپ پرتوید چی؟ اگر جوان گپ پرتوید هم میزدم وقتی که بور دوزی کرده؟ بله قاشق دوزیدم. از کجا؟ از قرطاخ. سابرینا راست است که شما پنهانی شوهر کرده؟ اینش مخفی ماند خوبتر است. اووزه است که مراتبه از دم مرگ برگشته. این حادثه در طرف 9 کیلومتر شده بود وقتی ما رزورات میکردیم. اووزه است که شما نان میفروختید. خیلی زندگی اگر مجبور کنه دادم هر کار میکنند. بله جای دزدی و غری نیست این. بله. شرکتی صاف‌سودا داروهایро пешниҳод мекунад ки барои бемориҳои дарунӣ ва берунии инсон даво бахшанд. Аз қабили фишорбаландӣ, гаймарит, бемориҳои меъда, рӯда, гурда, ҷигар, узвҳои ҳозима, дарди гулӯ, роҳи нафас ва ғайра. Инчунин агар шумо бемориҳои пӯст доред, ба монанди псориаз, сафедшавии пӯст, доғҳои сиёҳ, пас дороҳои софсавдо ба шумо кӯмак мерасонанд. ғайр аз ин агар шумо мушкилоти урологию гинекологӣ дошта бошед, пас ба ширкати софсавдо муроҷиат намоед ва инчунин машварати тиббӣ бигиред. Ҳамчунон барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, ба қувват кардани мардонагӣ, дороҳоеро бо намуди капсула ва равғане ки ба садҳо дард даво дорад пешниҳод менамояд. Барои фарбеҳ ё хароб шудан дороҳои БЦА, протеин ва генерҳои софсавдо айни муддаоянд. Бурда расондан ба ҳама шаҳрҳои Русия дар муддати 3-5 соат. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. салом дӯстони азиз, салом подписчикони канали Меҳробпро. Инак бу ба барномаи навбатӣ расидем. Барномаи мо унвон дорад овозаву овоза дар кӯча гапи тоза. меҳмони нашри чоруми барномаи мо як тан гулдухтари бисёр ҳам зебо, журналисткаи бо маҳорат ва яке аз чеҳраҳои шоу-бизнес ки айни ҳол шумо мешиносед, хуб медонед ва борҳо меҳмони канали мо шуда буданд. Бо суханҳои хубу ширини хеш тавонистанд ки боз ҳам мафтуни ҳамагон гарданд ва имрӯз мо дархост намудем ки меҳмони барномаи мо шаванд ва сухани моро рад накарда меҳмони мо шудед. саломат бошед. хуш омадед. салом тамошобинони азиз, боз ман ҳастам Сабрина Ғафурзода. хуб аҳсан мегӯем ба шумо ки меҳмони барномаи овозаву овоза дар кӯча гапи тоза гаштед ва пешакӣ узр мехоҳам ки чун саволҳои мо як каме густохона ҳастанд ва боиси малоли хотири шумо нагардад. умедворам ки намегардад. пас шурӯъ мекунем тамошобини азиз ва аввалин саволе ки ба Сабрина Бону медиҳем ин аст. Сабрина рост аст ки шумо пинҳонӣ шавҳар кардаед ва касе ҳеҷ кас аз хонавода узви хонавода хабар надорад? ман якум аз шумо мешунавам ин гапро. ин овоза асос надорад? не. пас овозае ки ба гӯши мо расид ва хонандаи мо фиристонид ин аст. замони рақоса буд. Сабринае ки мо медонем рақоса нест. мутаассифона. ин овоза асос дорад? не надорад. шояд ба кадом Сабринаи дигар монанд карда шояд бошад? мумкин. ман набудам. мегӯянд ки Сабрина бори панҷум аст ки аз фотиҳаи ҷавоне мегардад. бо чӣ сабаб? панҷум набуд, хайли дуюм буд. яъне ки ним асос дорад. фотиҳа накарда будем вале чӣ сабаб шуда буд? мехостам баҳри тамошобини мо муфассал нақл кунед. хуб сабабҳои ҳар сабаб шуданаш мумкин, масалан якдигар фаҳмӣ намешавад. шояд қалинро калони бад гуфтед, отказ мо карданд. қалин надорем. яъне беқалин. офарин. ҷавонҳои хосгор агар шумо тамошо мекунед, пас беқалин духтаре ҳаст ки метавонад ки бо шумо оиладор шавад. марҳамат Сабрина Ғафуриён. чӣ сабаб шуд ҷудо шудед? хайли бо сабабҳое ки масалан ҳамдигар фаҳмӣ набуд. бале кори ман баъзан вақт чӣ мешуд. баъзе вақтҳо буданд ки масалан бачаҳое ҳастанд ки ваъда медиҳанд ки бале кор мекунӣ вале баъд муносибаташон вақте ки уже фотиҳа карде дигар мекунанд. бо сабабҳои нофаҳмии корӣ бо ҳамин ҷояшро каси дигар гирифт? ё вақт нишон медиҳад? вақт нишон медиҳад. беҳтарин. сарояндаҳо маблағи зур меёбанд гуфта сароянда мешавам гуфта гаштед, рост аст? не, ман гуфта будам ки ман сароянда намешавам. боре дар фикри шумо сароянда шудану рӯи саҳна не нашудааст. набуда? умуман шуғли дӯстдоштаам надоред ки овозхонӣ кунед ё ин ки? не ман худам мекунам дар хона, масалан ё студия меравам бисёртар, лекин хел нест ки то ки ман гӯям ки барои дигарон сароям. ман барои худам бисёр вақте танҳо мемонам, вақте зих мешавам меравам студия месароям. онҷо бо бачаҳо ҳастанд ки якдигар қати гитар менавозем. наргиз ба андешаи ва як сурӯ доранд ку ман дигар танҳо наям байни замину осмон. метавонед баҳри тамошобини мо нами чор мисал ва замзама кунед? наметавонам. чаро?
садои ширин доред, маҳин доред ва фикр мекунам ки не хуб қабул аз ман мешавад. сарояндагӣ намебарад, ман барои худам сароӣ наметавонам. ташаккури зиёд. Мутмаин ҳастем ки тамошобини мо инро қабул мекунанд ва Сабрина худ қоил шуданд ки яъне ки аз уҳдаи сарояндагӣ намебароянд. саволи дигар чунин аст. номи шумо Сабрина набуда, балки Оқилбӣ будааст. рост аст? Оқилбӣ? бале. Оқилбегӣ мегуфтед рост? яъне Ё Оқила хонум? Оқила хонум, ин шиносномаи шумо ба дард шудааст? Не, номи ман Сабрина аст, Сабрина омадааст. аниқ. Бале. ташаккур. барои чӣ Сабрина бо ин қадар зебогӣ мошин надоред? охир паричеҳраҳои шоу-бизнес ҳама мошиндор шуданду шумо мондед? Вой, мошинро нагӯяд, ман як 99 доштам. мошин доштед? Бале, як 99 доштам, баъд як BMW дига доштам. Аз сабабҳое ки камтар. чӣ аз уҳдааш набаромадед ё ки садама бархӯрдед? Бисёр садама кардем. ва ин мошинҳо шуморо банкрот карданд? Бале, аз банкрот дида банкроттар кардам. дигар орзуи мошин гирифтан надоред? Не, ҳоло не. ташаккур. пас аз видеоҳои пай дар пай 60 домод хостгори Сабрина Бону шуданд. мехоҳанд оиладор шаванд. шумо ба он нафароне ки айни ҳол моро тамошо доранд, аз миёни тамошобин 60 нафаре ки шуморо мехоҳанд бо шумо оиладор шаванд, чӣ гуфтан мехоҳед ки ҳамоно фаҳманду дигар ба мо смс нафиристанд? 60 нафар ҷавон ман мехоҳанд. ҳоло шавҳар кардани нестам. ҳоло ман ҷавон ҳастам. бояд хушиҳои ҷавониро хуб Бояд гузаронед. хушиҳои ҷавониро хуб гузаронам. пас барои оиладор шудан бояд ҳатман фикр кардан лозим. бале, фикр кардан лозим, барои он ки оила он чизе нест аст ки мо гӯем ки имрӯз мекунем, фардо фаромӯш мекунем ё фардо ҷудо мешавем. онҷо бо кӯдако мешаванд, масалан дар мудоми кӯдак мешавад ки кӯдако аз ӯ Бале. кашанд. дар ҳамин оила чизе нест аст ки мо фикр накарда гӯем ки мо шавҳар мекунем ва ё зан мегирем. пас ин 60 нафаре ки ба умед ҳастанд, бояд умедашонро кананд. бале. умедатонро канед ҷураҳои азиз ва ҳеҷ гоҳ ба умед нашавед, зеро Сабрина қарор дар дасти худ гирифтанд ва намехоҳанд ки бидуни қарори он касе дарашонро ба хостгорӣ кӯбад. саволи дигар чунин аст. боре ба талбанда пул додаед? бале, бисёр медиҳам. чӣ дуо медиҳанд? шавҳар кун, духтари зебо гуфта. фақат ҳамин гапро мегӯяд. журналистикаро чаро ба тамом қатъ карда дигар соҳаро интихоб кардед ва махфӣ набошад ин соҳа чӣ аст? инаш махфӣ монад хубтар аст. чаро дар журналистика то ҷое медонам моҳорати хуби навиштан доштед ва дар як маҷалаи бонуфуз кор мекардед. нахостед? не, сабабҳое буданд ки масалан ба ман рост намегирифт. шавқи кор дар дилатон набуд? не, шавқи кор буд. муҳит писанд набуд? муҳит камтар писанд набуд. ташаккур. овоза аст ки шумо нон мефурӯхтед дар бозори Панҷакен ба қавле. дар бозори Хуҷанд мумкин. чӣ дар Хуҷанд бобой расидед, калон шудед? не, дар Хуҷанд бобой нарасидам. ман дар деҳа бузург шудам. дар кадом ноҳия? ноҳияи Панҷакен. не, Панҷакен не. холас дар вилояти Суғ. муҳим нест дар куҷояш бошад. яъне ки ин овозае ки мо шунидем асос надорад. не, ман нонфурӯшӣ шумо намекардам. духтари бозорнишин нестед? хай зиндагӣ агар маҷбур кунад одам ҳар кор мекунад. бале, ҷои дуздиву ғарӣ нест ин? бале, нонфурӯшӣ кардан ягон ҷои дуздиву ё ягон ҷои ғарӣ надорад, вале накардам ин корро. беҳтарин. овоза аст ки маротибе аз дами марг баргаштед. чӣ беморӣ буду? чӣ сабаби худкушӣ карда будед шояд? не, вақте ки авария карда будем. яъне ҳамин аст? бале, вақте авария карда ин будем. ҳодиса дар куҷо шуда буд? ин ҳодиса дар тарафи 9 километр шуда буд. вақте мо разворот мекардем, разворот наметонам тоҷики хати чӣ мешавад, разворот ҳангоми мекардем. гаштан? да, мошин ки механика буд, секати чи скорост секати мо разворот кардем, рафтем дар санг задем, я санги калоне буд. баъд 4 рӯз дар больница будем, дар ҳолати вазнин будем. яъне аз зинда будан наздиконатон бовар доштанд? ман наздиконам хабар накарда будам. ман хабар намекунам. ҳар коре ки ба ман ҳар ҳодисае рух медиҳад, ман хабар яъне намекунам. хавотир намекунед? хавотир намекунам, бале. баъди 4 рӯз яъне бо дасту пои шикаста ё харошида? қариб 1 моҳ ман дар хона будам, бо пои шикаста дар хона будам. аз ин хеле рӯҳафтода шудед? не, рӯҳафтода нашудам. ман ҳеҷ гоҳ рӯҳафтода нашудам. аз ҳодисаҳое ки барои ман рух медиҳанд, ман баръакс пурзуртар мешавам. энергия мегиред? энергия мегирам, бале. ташаккур. саволи дигар чунин аст. бахилед? Ако сумисли ки
Шахел бахил. агар ки ягон дугонаатон либоси нав хараде ё ин ки мошини нав хараде ё ки маблағи зиёд дар пеши шумо таъриф кунад, шумо рашкатон ба хилиятон меояд? Не, ҳеҷ гоҳ намебиёяд. Барои ин ки ӯ ҳаракат кардааст, ё худо барои ӯ додааст. аз ҳасудию ба хилӣ намемиред? Не, ҳеҷ гоҳ. Барои ин ки ман худам дорам. агар бо як ҷавони ошиқ мисол муносибат дошта бошед, рашк мекунед? Рашк ба дараҷаи олӣ. оҳо он ҷавонро ба фикрам хунашро мемакед. Не, дар ҷойҳое ки дар кор аст рашк мекунам. Дар ҷойҳое ки масалан вай ҷавон кор дошта бошад ки масалан қати ҳамкораш гап занад ё хел беҳуда рашк неву. Рашкое ки дар ҷои масалан зарурӣ дар кор аст. бале. саволи дигар чунин аст. дуздед? боре дуздӣ кардед? Бале, қошуқ дузидам. аз куҷо? аз Қурутоғхон. 10 та қошуқ дузидам. дар ҷайби худ гузоштед, дар сумкаи худ? шуморо қапидан? Не, нақапидан. Мутаассифона нақапидан. Вақти донишҷӯӣ буд, чору курс будем. Баъд хай як чанд сол пеш? якчанд сол пеш, соли 2019. духтари ба ақлу ба балоғат расида. Хай. баъд 10 та қошуқа дузидем. дар хона қошуқ надоштем, аз сабаби он ки квартира хай духтарҳо зиёд буданд. баъд гуфтам ки хай ман ҳамин корро мекунам. баъд рафтем, хай гирифтем, баъд 2 сол баъд бурдам қошуқашо. чӣ гуфтанд? гуфтам ки мо нафаҳмида будем, дузи ба инсоф будем. то ҷо медонам аз анами қуртобхона бисёриҳо хай зубачистка барои даркорӣ мегиранд ки медузданд пачка, аммо ман ин ҳолаташро бори аввал аз шумо мешунавам. мо қошуқ дузидам. беҳтарин саволи дигар аст. пул дӯст доред? пул умуман дар ҳаёти Сабрина чӣ ролро мебозад? пул масалан пулдӯстдор нестам, вале бепул зиндагӣ карда намешавад. барои ҳамин ҳеҷ гоҳ инсон бояд, ман фикр мекунам ки пулро дӯст доштан дигар гап аст, вале пулро истифода карда тавонистам ё истифода кардан дигар гап аст. пулдӯстдор нестам. ман ҳамин масалан дар ҳамин рӯз масалан 100 сомон ёфтам ё 200 сомон ёфтам ё 1000 сомон ёфтам, ман ҳамин рӯз расход мекунам, масалан ба наздиконам расход мекунам. хел нест аст ки то ки ман пул ҷамъ кунам ва ман гӯям ки ман ягон чӣ мехӯрам, ман хона мегирам, ман мошин мегирам, хел нест. аз саволи дигар ба миён меояд ки агар ҷавоне ки оянда бо шумо хонадор мешавад, кисааш пул надошта бошад, онро як рӯз дар хона намонда аз дар пеш мекунед? Не, ман инсонро ҳамеша аз рӯи хислату одобашу рафторашу донишаш баҳо медиҳам. ман ҳеҷ гоҳ пул кати баҳо додам. шахсан талабгори шумо анамон чизе ки шумо гуфтед дошта бошаду аммо маблағ надошта бошад? маблағаш муҳим нест. вақте ки инсон дӯст медорад, хуб дӯст доштанам не, вақте ки инсон якдигарро эҳтиром мекунад, оҳиста оҳиста метавонанд ки аз зинаҳои поён ба боло бароянд. вале вақте ки пул дораду вақте ки меҳр надорад, ҳеҷ гоҳ меҳрро ба пул харида намешавад. бале дуруст аст. саволи дигар чунин аст. ҷангараед? хеле яъне ба дараҷаи олӣ ҷанг кардем. ҷангарае ки масалан гӯяд ки ҷангҳои занакост ки мекунанд нестам. ман ҳамин масалан дар ҳар ҳафта истодем ягон хай кӯдакое ҳастанд ки камтар бемаданият ҳастанд. вақте гап мепартояд, ман уже заданам мегузарам. ман тоқат надорам. агар ҷавон гап партояд чӣ? агар ҷавон гап партояд ҳама мезанам. вақте ки уже дар асабам мерасад, хаб мекунам, мегузарам, меравам. вале агар уже дар асабам ки расид, ман Сабринае ки мо медонем каратеистка аст. бале. ва ҷавонон огоҳ мекунам ки агар шумо дар роҳу гузаргоҳҳо бо Сабрина дучор омадед ва агар мехоҳед ки ба зебогиаш нигоҳ карда ва ӯ ҳарф занед, фаромӯш насозед ки мушти об доре бароятон ва фингалҳои таги чашматонро ҳеҷ гоҳ фаромӯш насозед, чун Сабрина варзишгар ҳастанд ва метавонанд ки дар як лаҳза шуморо майда кунанд. майда не. яъне шуғли варзишгарӣ ҳам доштед? бале дорам. то ба ҳол идома медиҳед? кадом намуди варзишро дӯст медоред? бисёртар ман бой бесправда машқ мекунам. Оҳо, пас нима аз шумо танҳо барои метарсам? худам, барои дигарон нест ки то ман гӯям ки ягон ҷо мебароям, чера не. бале, барои худам. ташаккури зиёд. Сабрина Бону ки меҳмони барномаи овозаву овоза дар кӯча гапи тоза гаштед ва фикр мекунам ки 6-7 моҳ ё ки 1 соли дигар гӯшҳоятон ором меёд. чун ба ҳама овозаҳое ки мо инҷо сарҷамъ оварда будем шумо посух гуфтед. раҳмат мегӯем ба шумо тамошобинони азиз. ин буд барномаи овозаву овоза дар кӯча гапи тоза ва чанд овозае ки мо инҷо гирди ҳам овардем ва посухашро аз Сабрина ҷӯё шудем ва як посухи хело ҳам хуб буд ва асос ё асос надоштанашро аз забони худи эшон шунидед. тамошобинони азиз, биёед охирин сухани Сабрина Бонуро
нисбати мухлисонаш мешунавем. хуб тамошобинони гиромӣ, умедворем ки барномае кардаи мо ба шумо писанд меояд ва хоҳиш мекардам ки дар шарҳҳо ҳар намуд гапҳои бемаънӣ нанависед. хуб, сеҳатманду саломату хонаобод бошед, ҳамеша дар паноҳи худо бошед. толори мебели акрам, агар шумо мехоҳед барои ҳусни хонаи худро зебову диданӣ намоед, пас метавонед аз чунин мебелиҳои шинаму зебо дастрас намоед, дархост намоед ва дар як муддати кӯтоҳ ба шумо мерасонанд. Рақамҳо дар рӯи экран. Салом дӯстони азиз, салом бародарои азиз. Дар канали Ҳаким ТВ бисёр видеоҳои аҷоибу ғароиб рафта истодааст. Ин бародари мо дар шаҳри Фаронса. Агар шумо мехоҳед ки аз ҳамаи видеоҳои ӯ бохабар бошед, пас ба инҷо ҳатман назар карда аз номи ман салом навиштану подписата кардан ва лайк гузоштанро ҳеҷ гоҳ фаромӯш насозед.